ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯзоиди аз куҷо тамошо кардани турнири UFC 284 гап мезанем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳамин шаб яке аз беҳтарин турнир дар шаҳри Перти, Австралия баргузор мегардад. Дар карди асосӣ чемпиони вазни сабук Ислам Махачев бо чемпиони вазни нимсабук Александр Волконовский набард хоҳанд кард. Маросими вазнкашии ҷангуарон бо муваффақ паси сар шуд. Волконовский дар тарозу 70 кг 500 г нишон дод. Ислам Махачев бошад дар тарозу 70 кг 310 г нишон дод ва муҳориба дар ҳоли баргузоршавӣ қарор дорад. Рекорди Ислам Махачев дар ММА 25-2 мебошад. Аз Александр Волконовский бошад 25-1. Шумо дар ин муҳориба киро мухлисӣ мекунед? ҳатман дар зери видео нависед. Турнир соати чанд оғоз мешавад? Худи турнир соати 2 шаб бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 4 субҳ оғоз мегардад. Карди асосӣ бошад соати 6 субҳ бо вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 8 оғоз мешавад. Ҳамагӣ мо шуморо 13 муҳориба пешкаш мегардад. Турнирро аз куҷо тамошо кунем? Варианти аввал, худи турнирро аз соати 2 бо вақти Москва аз шабакаи Матч Боец тамошо карда метавонед. Варианти дуюм, танҳо карди асосиро соати 6 саҳар бо вақти Москва аз шабакаи Матч ТВ тамошо карда метавонед. Варианти сеюм бошад, ин телеграми нокаутиҷӣ мебошад. аз он ҷо шумо тамоми силкаҳои бепули тамошо карданро дастрас карда метавонед. аз ҳамин хотир худи ҳозир ба телеграм канали мо обуна шавед. силкаи телеграм дар комментария закрепишуда қарор дорад. хуб дӯстон, инҳо буданд вариантҳои бепули тамошо кардани турнири UFC 284. ба шабакаи мо обуна шавед ва пайгири хабарҳои нав бошед. зангулачаро гирён кунед, то ки аз баромади видео бехабар намонед. лайкро барои пешравии шабакаи нокаутиҷӣ зер кунед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. То видеоролики навбатӣ, хайр.